Hayatım. Блин, ой, чашма роскни умадам. Ҳамин шланг чӣ хеле ай? Росташ мекунӣ? Меғалтаба придётся соединять книша. Ай. Ранги шаҳрро автоматически худаш туғри шава, худаш биёя гарм хунак зур неста. Ака ма ждат кунам кай и бғалта бума биём росташ кунам. Хи рафтан гири хуб нест. Но плюс ждает чия ки ови софе ҳама вақт. Шамя ки фақат маҷбури бғалти туғриш кунӣ. Ай. Ama dikkat edin ha. Arkadaşlar. O zira. İna holuş. Bar padarış nala xalis zenta İna. O tu padanalat xondani mertu tursi ka çomek ina sarış bu mona ina. İna padanalata. İna. Çıkome ina. Padalat ina. Daftana girtay. İna. Hiç nes. İna miya turska me burada miora. Şume dönva ay aruşa ay khotiraşa davş ki xalis zenta bad xorish kna brava. دل من گرفته امشب بدجورا Teşekkür geldi. Hemen de money. اسف واسف يا زلمه شو بطيخه. اوكي وانا Родной! Бьё калата рост куним. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. خیلی که میدونن ما уже سیم برای کارت تینکوفا реклама کردم و یکم کس شکایت نکردای و ما هم میدونم که 90% подписчикой ما بیرون وطنای غریبی دان کار میکنن و سوم خونه روی کردن بسیار مشکلی های با کارت تینکوف مشکلی نیست. از ما شما دام میفهمونم
картаи Тинькофф Блека метавонад шаҳрвандои хориҷӣ низ дастрас кунад. Ба он шумо метавонед маблағро бе комиссия ба Тоҷикистон, Узбекистон ва дигар кишварҳои иттиҳодҳои давлати мустақил интиқол диҳед. Картаи Тинькоффа ба дизайнерои навш айсилка ки дар писяна мондагӣ метавонед бидроен дархост кунед. Карта ба саросари Русия ба шумо ройгон расонида мешавад ва шумо метавонед аз тамоми батариҳои он истифода баред. имконияти анҷом додани интиқоли фаврӣ то 20 000 рубл дар як моҳ бе комиссия ба Қирғизистон, Тоҷикистон, Узбекистон ва Армения бо рақами телефон тавассути барнома. шумо фавран мебинед ки чӣ қадар маблағ бо пули миллӣ бе комиссияи пинҳонӣ ба қабулкунанда меояд. қабулкунанда метавонад фавран пулро бе рафтан ба банк истифода барад. ҳисоби худро тавассути интиқол аз кортҳои дигар ё пули нақд ройгон пур кунед. инчунин ба ин карта метавонед ки маош гиред. пули нақдро бе комиссия гиред. то 500 000 рубл дар банкоматҳои Тинькофф, то 100 000 рубл дар дигар банкоматҳо. агар зиёда аз 3 000 рубл боша. силкае ки ман дар описияна мондагиам метавонед бачаҳо бидроен 6 намудам хеле картае. любоиш ки ту дар махулаи заказ мекунӣ меора ба хонатона мерасона бе ягон сум. Доставкашам даже без суммы. Дастгири шумо пешравии мо. Салом алейкум, как дела? Ахо, махо, чётко, ҳама тинҷа.